ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, обуначиҳои канали ютуби Хонатеҷе, мардуми дурай ватан, ҳама кас ҳозен хубен. имрӯз 7 июн соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ арзон мешавад. Тамошо бикунед дӯстон. рақамҳоро мегзорам барои реклама кардан. хона, замин, квартира, ягон техника, аппарат, ягон компания бошад, дар WhatsApp муроҷиат бикунед. реклама карда фурӯшдан мегзорам. ирӯза наворда 9 дона хона ҳастай. хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартира фурӯшӣ бари шумо тамошо мекунем. беҳтарин хонаҳо бо нархҳои арзон навор кардем азиз. фақат то охир тамошо кунед. баъдан дар амо таги комментара нависен аз куҷоҳо, аз кадом территорияҳо то чанд сомон хона дар кор, замин, квартира дар кор. фикротона дар комментара нависен. худо хоҳад комментора мехонем. аз рӯи комментари шумо навори баъда пешкаш мекунем. лаворда лайкура гузоред, навора сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсият метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауд ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз. аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. дӯстони азиз, якумин хонаи фурӯшӣ имрӯзаи мо. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан дар ноҳияи Ёвон. дӯстони азиз, назди ҳавлигӣ дар Ёвон дар деҳаи Қамбарӣ қарор дорад бародар азиз. масоҳати 8 сотиха, 4 хонага, 4 хонаи 5 ба 3 мега, калидор дорад. калидорш 10 метра ҳай дӯстони азиз. тагиш подвалай. видеоро ки тамошо карден, адресоша пирра хушу карда гӯш кунен. мо мефаҳмонем, баъри шумо мақсад пешкаш мекунем. баъдан маъқул боша, агар занг бизанен бигирен. калидори 10 метра, тагиш подвал дора. 3 сол пеш хонара сохтанд бо кирпичи лой. наздикии мактаб, медпункт, масҷид, ҳуҷҷатҳо ҳама ҳастай. техпаспорт дора. подвали 10 метра дора. ошхона, кухонӣ дора ва дорои оғили 15 метра дар омӯзиш бача азиз. кадомитон мол ҳол карданиян оғилам дорад. хонаҳо ҳамин ҳолат сроч найбат савдо мешавад бо нархи 400 000 сомонӣ. нафаре ки дар 400 000 сомон ҳамин хонара хоҳиши харидорӣ кардан дорен, дар WhatsAppшон аз номи канали мо Хонатеҷе занг бизанед. видеода лайк монен, дар канал обуна шен, дар комментара нависонен аз куҷо, аз кадом территорияҳо шумода хона, замин, квартира дар корад. дуюмин аренда квартира дӯстон. аренда комнат дар шаҳри Бохтаре бародар азиз, дар 14 микрорайон. як моҳа нархаш 1500 сомонӣ. кварплата бародар азиз. духонага ҳай, шаҳри Бохтар, 14 микрорайон. доми 5 этажа, хона дар 5 этажай. духонагай, як хонаша меспорем нафарое ки квартиран истоданияй 1500 сомон як моҳаш. хуб дӯстон, як хонаша меспоран. таъмир чӣ хеле мебинен? миёна оби гарму хунук, кондитсионер, холодильник дора. қолину парда, ҳамаи чизаш места. одамое ки хоҳиши зиндагӣ кардан дорен, дар WhatsApp ёки рақамҳои дастӣ метавонед муроҷиат бикунед бача азиз. занги шуморо ждат мекунам. сеюмин квартираи фурӯшие ки ждат доштен. анаи квартира бовар кунен, просто зури бад ғалти тамошо кунен. хушрӯ тамошо кунен. ман адресоро мефаҳмонам, маъқул боша баъд занг бизанем бачаам. хеле квартираи фурӯшӣ дар шаҳраки Балхай, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, кӯчаи Гагарин, 3 этаж, духонага масоҳати 49 квадрата.
видеои пешина дӯстонам тез гап мезадем, баъзе ҷоҳоша фуромӯш мекардем, чунки дар комментара менависанд ки бародар тезтар гап зад, бояд менависад ки бародар оста гап зад. Намедонем бачаҳо чӣ хеле видео кунем. Ито бо дар коммент гап мешнавем. Мошоаллоҳ ба ҳамо нафароне ки ҳар хел гапҳоро менависем. Худо ҳидоят кунад. хоб сеюм этаж духонага масоати 49 квадрата, свет обо постоянӣ ҳастай, бозор, масҷид, беморхона қарибай, плюс аптекаву магазин қарибишта қарор дорад. Бародари азиз, хонаҳо ремонтҳои хушрӯ ҳамин ҳолат чӣ тавре дар видео мебинед, ҳамин ҳолат қарор дорад. нархи ҳамин квартира 290 000 сомон аст. худотон боз фикр кунен. харидори аниқ ки биромаден, баъдан рақамҳои 0752 вақте ки занг заден аз номи канали Хонатеҷа занг заден, ҳамин шахсия худаш мефаҳмад. Бача азиз, я ҳаракат кунен, лайкотро нагузорен, дар канал подписатсия кунен. чанд қари дастгирӣ боша бачаҳо, ҳамо ҳам наворои ҷолиб, хонаҳои арзон пешкаш мекунем, чунки дастгирӣ ай ду тараф мешавад. фақат хел не ки Хонатеҷа хонаҳои арзон мона хонаҳоро фурӯхта бутаво, ито гап бишнава. ба ҳамин хотир бачаҳо, ҳар кас то дараҷаи мисол ай даст мия дастгирӣ фаромӯш накунем. ва дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 2 ҳуҷра, масоати 5 сотиқ замин дорад. ҳамин хонаи мебинен дар шаҳри Ваҳдат ай дӯстон, дар деҳаи Наврӯз 2. фурӯшӣ 5 сотиқ замин, 2 дархона, 1 то калидор, кухнӣ, ҳаммом, ҳоҷатхона, дорои об свети доимӣ, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Наврӯзи 2. хонаҳо ремонтҳои хушроак кардагӣ, ба талаботи худ ҷавобгӯ. Не ки нархам нархи созе. бачаҳои азиз, тамошо куненда. адресҳоро бо диққат гӯш кунен. мо мефаҳмонем хона чӣ хел кадом ҳолат чӣ хел қарор дорад. баъдан мақсад маъқул боша бигиренаш. нархи ҳамин хона дӯстон 270 000 шилин мегӯян. яъне ки дар 270 000 савдош мекунад. одамое ки конкретно харидор шуданен, фақат ҳамон нафаро аз номи канали мо занг занен, худохоҳад бо арзонтон мекунад. бачаҳои азиз, ҳамин ҳолат агароти калон проекти хушрӯ дӯстон, фасон проект қатӣ хонаро бардоштем. ва дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшимон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бо лои девол бардоштагӣ дӯстон. чӣ хеле ки тамошо кестен. ноҳияи Ёвон ач рико мега ҳамин адрес. хоб масоати 5 сотиқа 3 ҳуҷрага ач рикои ноҳияи Ёвон, нарх 250 000, боз муомила дора. посёлкаи Фурқат, тарафи 4 совхоз, поёнаш ач рико меган. об постоянӣ дари ҳавлида ҳастай. свет хай любой ҷо дани ҳамин мақсад свет дора. чем об кашиши свет осонтаракай. обш ки постоянӣ боша светша мешава. ҳастай дӯстон азиз.
خب نرخ 250,000 сомон аз номи канали мо хонатиҷа занг бизанед, масия кинен. Видеода лайк монен дӯстон, дар канали мо подписатсия кинен, далши видеора тамошо кинен. Мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи назди ҳавлига астай, аз дарвоза ба дохили хона дохил мешавем. Инами ҳолат. дорои 2 ҳуҷра, масоҳати 3 сотих замин дӯстони азиз. шаҳри Ҳисор, Уртабуз, маҳаллаи Ганҷрез. савдо мешавад бо масоҳати 3 сотиха, духонага, ҳавли стяжка. дохилои хона ремонтҳои хушроҳак кардагӣ барои зиндагии тапа тайёр. нархша 250,000 сомонӣ мегӯянд. аз номи канали мо дӯстон метавонед муроҷиат бикунед. аз мо навор кардан дӯстон, фақат мо чӣ кор мекунем? Рекламагузорӣ мекунем. харидор бо савдогар шиносоӣ пайдо мекунад через наворҳои мо. чунки видеоҳои мора нафарои хонахар фақат тамошо мекунад. хонаҳое ки маъқул мешавад баъдан занг мезанад ва масият карда мегирад. бахотири ҳамин ҳаракат карда хонаҳотона видеонавор карда роҳ кунед, тамошобино бибинаву маъқул кунад. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии 1 сотих замин дорад, не ки арзонака. 1 сотих замин, маҳаллаи Пахтакор, хонаи 132, шаҳри Душанбе. як хона, ҳоҷатхона, ҳавли майда дӯстон. ҳамин ҳолат 250,000 сум нархи хона дӯстон. боз муомила дорад. аз номи канали мо ки занг бизанед. маълумоти пурраша мепурсен, ҳамроҳи соҳибмулк чахчах мекунен, маъқул боша бигирен. 250,000 сомон, 1 сотиха, як хонага, маҳаллаи Пахтакор, хонаи 132, шаҳри Душанбе, занг занед. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки як комнатага квартира дар 12-ум ошёнаи шаҳри Хуҷанд дӯстон. якҳуҷрагаи 48 квадрата. дуҳуҷрага бигем хато намекунем. хоб дар 32-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд дар ҳолати коробка савдо карда мешавад дӯстон. тамошо кунед. пеши боғи маҳмудӣ мега тарафи боғ нигоҳ мекуна. ҳамин ҳолат коробка, қисми коробкаш савдо мешавад. 32 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархи квартира 230,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз муомилаи созам дорад. рақамҳои дастии ахираш 0400 да. касоне ки конкрет нохаридор ҳастен метавонед занг бизанед, муомила кунед. дар ҳамин дом хонамо қарор дорад бародари азиз. нуҳумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. ана боз квартираи фурӯшӣ астае ки дукомнатага квартира дар 2 этаж 48 квадрата. бобоҷо ғафуров, срочна фурӯшӣ, масъалаи пулаш бо гап мезанем. ҳозираш ба 208,000 сомон мегӯянд дар территорияи бобоҷо ғафуров. ҷо боша худтон дӯстони азиз боз пурсон шен, маъқул боша бигирен. 2 этаж 48 квадрата, дуҳуҷрага, срочна 208,000 сомонӣ. боз савдои соз мешавад. дӯстон, ирӯза навор ба 9 дона хона тамом шид. чизе ки ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. далши ждат мекунем. хонаҳотона видео карда роӣ кунед. дар WhatsApp дар аввали навор мондагим барои реклама кардан қабул мекунем. хона, замин, мошин чизе боша видео карда адресора пурра роӣ кунед. наворҳои бадина дар YouTube, дар TikTok, Instagram реклама карда фурӯшта мегзарем бародари азиз. адуши дастгири лайк, поделиться ва подписаться.